Фатима, бисёр азоби ҷанги бародар киштид. Бисёриё грезамон барнагашта ба ватан. Бисёрш то ҳол паси панҷарамон пушаймон ба дасти хунолуд. Неки басай ҷанги азобдари ватан. Нафаси озод кашам ватанам. Замини те замони хору хаси хоки ҷанг бед. Замини те замони ранги як майдони ҷанг бед. шонемсӣ репери шинохтаи тоҷик аз соли 2008 репро дар саҳнаи репи тоҷик оғоз намудааст. ҳамаи трекҳояш машҳур мебошанд. шонемсӣ аввал ба хондани дис андеграунд репҳои кӯчагӣ машғул буд. баъд ӯ ба репҳои лирикӣ ошиқӣ даст зад. дар муддати кӯтоҳ бо ин трекҳояш дар дили мухлисон ҷой гирифт. шонемсӣ дар бораи зиндагӣ бисёр репҳои хуб мегӯяд. албомҳои худро пешкаши мухлисон кардааст. мо ҳама инро ба инобат гирифта 4 сабаби кароли репи тоҷик будани ӯро ба мухлисонаш пешниҳод менамоем. Ватан монанди дарахти хазон бад барои шукуфтанаш умеда бовариям на ба дарахте ки решаю замини шурда давид кирми даруни худаш хурдаш меғалтид қариб. сабаби аввал сермухлистарин репери тоҷик дар таърихи репи тоҷик ки то ҳол ягон репери тоҷик аз гузашта то ҳозира ин қадар мухлис адашави хош дидагиад ки боз аз тарафи мухлисон хеле дастгириҳо ба шонемсӣ мерасад. ин беҳад кори хуб аст. то ҳол даже ягон репери тоҷики қамухлис надора бародаро. шонемсӣ конкретна меҳнат мекуна, сарша хам мекуна, бо текстҳои худаш дар реп қадамҳои худро гузоштааст. сабаби дуюм шонемсӣ шогирдоеро ки дар репи тоҷик овардагиай ва тайёр кардагиай ки бо трекҳои шонемсӣ бо фитои шонемсӣ дар реп қадам гузоштагианд отаи реби шогирдора надорад. мисол яке аз онҳо ралик, навик, далер 91 ва мб сеюм сабаби карол будани шонемсӣ дар реби фристайли ӯ мебошад. вақте ки ӯ фристайл мехонд реперо гузидае буданд. ӯ да тема медоданд, айлбой тема медоданд, дар бораи тема ӯ фристайл мекард. ҳозир дар репи тоҷик дар фристайлам бигем номери ягай хато намекунем. шонемсӣ фристайлери репи тоҷик. Шамшер найзана доре майо про давраи рима рози дар майдон ҳамаи тимай ҳама касое ки зурнишон фақат ба сухан мезана айдурунат медузад ранги сузан аёдат набро ки мо ҳама вақт мемонем дар майдон то вақте ки ҳузур дора ай тим ё ки шон элом ҳами ҷаи оста боборо рага ки батони. сабаби чорумӣ мебошад ки дар репҳафтаи 2018 5 трек шонемсӣ падрияд ҷо гирифтагиай ки рекорди таърихи рептиҷира задагиай. ира ягон репер карда натонистагиай. шонемсӣ ба ин трекҳои ҷо гирифтагис доказат карда реперҳои будагӣ ки ӯ ҳолиам мухлис дора ва мухлисош дастгириш мекунад. ҳами шонемсӣ 5 трек мепартоя 5 ҷора мегира ба ҳама сум дар кисаи шон мера ба дигар реперҳо ҷо гирифта наметонам. ин ноҳурматӣ намешавад? хайна ту ба гуфти ту ноҳурматӣ чӣ хел мешавад? вай мардак метонад. не ман мене ноҳурматӣ не мисол хай шонемсӣ даромад дорад дигар тарафҳо мисол
ягон история мехона, ягон трек мехона, сум меовад. Дигаро ами бисёрош ами ягон трекро ҳафта бура ҳамун сум гирифта метавонад тамом. Ба ами ақаллан қабл я ҳафтада як трек парту хоб 5 трек Не, ман парту фикр мекунам шон ҳамун як ҳафтада просто 5 трек партов просто доказат кард ки олиам в тренде да олиам гӯшиш мекунам. Просто инаи ҳафта як трек дошт якм ҷо рафта буд худаш гуфт ки ҳамун трек ма удалит ки вай киҳнай ва удалит кардем ба як треки нав партов гуфт якта трек баса я ҳафтада гуфт барои ки ба фикрам ваям хеле медона положение дигаре перора бароям просто як борам хеле кард тамом.